душанбе чанд рӯз боз аз ҳайати варзишгарони чемпионати осиё оид ба санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ мизбонӣ мекунад. вуруди бархе аз меҳмонон ба Тоҷикистон бори нахуст аст ва таъссуроти онҳо низ роҷеъ ба кишвари мо аз ҳам тафовут дорад. Pleasure to be here. It's a lovely country, excellent hospitality as we arrive with a lovely bread, and of course, as Seb said, the Tajik team, they bring beautiful wrestling, excellent striking. They've really upped their level in the game. It's a pleasure to watch them compete in the IMAF competitions and commentate their fights. Their level, I expect, is only going to go higher. раиси федератсияи таҷмаф роҷеъ ба дастгириҳои давлату ҳукумат ва шаҳрдории душанбе дар самти ташкил ва баргузории сабқати мазкур ибрози хушҳоливу миннатдорӣ намуда гуфт ки бо чунин дастгириҳои назаррас кишвари мо метавонад дар оянда низ чемпионатҳои сатҳи баландро мизбонӣ намояд. дар чемпионат 200 варзишгар аз 20 кишвари дунё сабти ном шуданд. истиқбол ва меҳмоннавозии тоҷикон бошад рӯҳияи онҳоро басоболида гардонидааст. اگه جای دیگه بغیر از تاجیکستان بود تو این شرایط ما به هیچ عنوان توی مسابقات شرکت نمی‌کردیم. دلیل حضور ما تو این مسابقات قطعا به خاطر اینکه تاجیکستان میزبان بود و مسابقاتی هم که تاجیکستان میزبان باشه قطعا کیفیت بالایی خواهد داشت. همونجوری که می‌بینیم تا الان بسیار حرفه‌ای برگزار شده، بسیار میزبانی حرفه‌ای بوده. пеш аз оғози чемпионати осиё нафарони махсус барои ба қайд гирифтани варзишгарон сафарбар шуда буданд. табиби варзишӣ, катманҳо, антидопинг ва амсоли ин нафарон мастер-класси худро гузарониданд. I'm Sophie Müller. I am the IMAF anti-doping administrator, and this is my second time here back in Tajikistan, which I'm very happy about. And yeah, we are currently at registration day, and we are doing out of competition testing the top athletes here at IMAF for the Asian Championships, and we are also organizing testing on finals days. So yeah, it's a lot of preparation and it's going really well. A lot of the teams have given us good feedback and positive feedback about how welcome they felt in Tajikistan, and I've so far had a good experience. Your work when beginner, tomorrow or now? Now, today, right now we're doing anti-doping testing for athletes, the top athletes in IMAF for the Asian Championships. мурод шарипов ягона нафаре аст ки тоҷикистонро ҳамчун катман миёни кишварҳо муаррифӣ мекунад. чемпионати осиё фурсати хуб аст ки дар баробари мурод шарипов якчанд тан аз намояндагони мо сертификати дараҷаи эсро ба худ ихтисос диҳанд. нишона барои чӣ мемонанд? барое ки варзишгаро яке агар худсарона ира кушоянд байншон дар он кор кунанд то ҳамун нишонаҳо нишон метиҳанд ки ҳамин бинтовкаи катмен ҳуй карда шудааст. беғарзаи нишона имзо мемонанд санаи промоушене ки гузарондестаи мусобиқара мемонанд номи мусобиқара баъд мемонанд имзои худшона ҳар як катмен имзои худша мемонад. дар баъзе мусобиқаҳо имзоя катмени калон мемонад. аввал мебинад катмени хурд чӣ кор кард, баъд имзои худша мемонад. имзоша ки монд маъное дорад ки васат дасто аз тарафи катменои официални имзо шуда қабул шуд. узви аймаф сарадонги аз кишвари италия бори нахуст дар меҳмонии мо қарор дорад ва аллакай шефтаи табиати зебову афсункори тоҷикистон гаштааст. It's my first time in Tajikistan, and I think I'm in love with this country because the welcome was really amazing, and they let feel us as a part of something which is incredible. The people are really nice with big heart, and I love it. шоҳанбарӣ дигар макони истироҳату фароғати тоҷикистони офтобӣ аст ки аз ҷониби роҳбарияти федератсияи таҷмаф барои буду боши ҳайати варзишгарон интихоб шудааст. чемпионати осиё оид ба санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ аз 27 то 30 октябри соли ҷорӣ баргузор мегардад ва дар ин чемпионат мо ба варзишгарони худ барори комёбӣ таманно дорем.